духонагаи фурӯшӣ бо масоҳати калон ва нархи дастрас дар доми Авиценна ҷойгир мебошад. Ду хонага бо масоҳати умумӣ 71,29 метри квадратӣ масоҳати калон аст барои ду хонага дар нуҳум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. Дӯстони азиз, соҳиби хона менависад, хона дорои об, свети доимӣ, отоплениям мешавад. 2 моҳ пас иҷозати ремонт дода мешавад, менависад соҳиби хона. хона дар шаҳри Ҳисор ҷойгир мебошад, 8-ум микрорайон, доми Авиценна. Нархаш 340 000 сомонӣ. Боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, дар охири навор хотиррасонтон мекунем суратҳое ки дар рӯи экран дидед. Ин суратҳоя ба мо соҳиби хона равон кардагиянд. Ин суратҳоя мо нагирифтагем. Суратҳое ки Дом Тиҷей мегирад, албатта ки сифаташ фарқ мекунад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.